салом дӯстон, ман Насим ҳастам. Айни ҳол донишҷӯ мебошам, вале маъюбии қувваи босира дорам. мехоҳам дар баробари дигар донишҷӯён соҳибкасб шавам ва дар пешравии ҷамъият саҳми худро гузорам. имрӯзҳо дар таҳсил ва ҳаёти ҳаррӯзаам ҳангоми ба роҳ баромадан ба бисёр монеаҳо дучор мешавам. Насим дар бораи кадом монеаҳо мегӯяд? Ана бинед. Насим ба роҳ баромад, аммо намедонад ки чӣ хел ҳаракат кунад, то аз роҳаш набарояд ва ба ҷои лозимааш бехато равад. барои ин ба ӯ тахтасангҳои ҳисшавандаи бо ранги зард ишорашуда кӯмак мекунад. оҳо, шохаи пасти дарахт дар роҳ даромадааст. ин барои ӯ монеа мешавад. шохаҳои пасти дарахтро то баландии 2 метру 20 сантиметр бурида аз роҳ мегирем. ана боз даҳони қубур кушода. ин на танҳо барои шахсони нобино, балки барои ҳама хатарнок аст. даҳони қубурро маҳкам мекунем. Насим аз роҳ гузаштанӣ аст, аммо намедонад ки ранги чароғак сурх аст ё сабз. барои ин чароғаки овозӣ лозим аст. чароғак сабз шуд. марҳамат, гузаред. инчунин пиёдагузарро бо хатҳои зард ишора мекунем. автобуси рақами 3. Насим ба фикр меравад ки дар кадом истгоҳ расидааст. истгоҳи лозимаашро нагузашта бошад? барои ҳалли ин мушкилот автобусҳо бояд бо огоҳкунандаи овозӣ таъмин бошанд. истгоҳи навбатӣ шимолӣ, истгоҳи оянда донишгоҳи аграрӣ. ба ҷои лозима ҳам расидем. Насим ба зинапоя наздик мешавад. барои он ки ӯ инро дарк кунад ва бе мушкилӣ барояд, зинапояро бо ранги зард ишора кардан лозим аст. дар таблои маълумотдиҳандаи назди бино чӣ навишта шуда бошад? маълумотҳоро бо ҳуруфи брайли низ ҷойгир кардан лозим аст. дарҳои шишагӣ низ беишора аст. дарро ишораи зард мекунем. бартараф намудани монеаҳои зикршуда мушкил нест, вале барои нобиноён ва сустбинон, инчунин барои шахсони дорои маъюбияти ҷисмонӣ хеле муҳим аст. мо баробарҳуқуқем ва бояд барои рушду пешрафт саҳми арзандаи худро гузорем. дар робита бо ин, ман итминон дорам ки монеаҳои зикршуда бартараф гардонида мешаванд. мо бояд ғамхори ҳамдигар бошем.